Салом дӯстони азиз, соат 2 баъд ман видео сар кардам. Имрӯз хонаи модар меҳмон ҳастем ва мо имрӯз янгам кати голубци тайёр кардем. Голубци ҳам бо карам, барги ток кати чихеле ки мебинед ва бо тагашта болгарский кати тайёр кардем. ҳозир обед шудагӣ ҳастем. ҳозир на мо обед мекунем. Ин дуюм обед гӯем да. инҷа янгаи ман намоз хонда шудан мана. Соат берун 31 дараҷа мана гарм, офтоб ки беҳад имрӯз офтоб. кӯдакои нав ба зур хобондем ва ғарвор. дӯстони азиз, мана бегоҳи рӯз шуда мо манту кардем. ҷо дастархона партов тамом чизо овардам мондам. ҳозир кӯдако кати очамшон то ҳол аэропорт рафтагӣ ҳастанд, наомадан. ҷианои ҳамааш очам гирифта рафтан аэропорт. мо янгам кати дикаса манту печондем, тинак кардем. имрӯзи дарозем янгамшон кати ман машғул ва рости гап видео низ накардам. хел шиштем, суҳбат кардам, гап задам. намихел анори чихе гул кадай хушрӯ субзур. ако очамшона интизор ки кай биён вай шом шудеста алакай. баъд вай кунем, баъд манту хӯрем. намихел. дӯстони азиз, мантуам қак мондак. ман как всегда гуфти урусоя ки аёдум биромада ки сёмка кунам. чихе мемонӣ шавайда да лист чапа кунен гуфтиста очам охир листо да дирнивай мондему как раз ман тайёр кардам мондагия меҳнат кардаштаги манту беҳад хушрӯ омадан. ҳам хел вай гарм ки трезек шуда мондему. берун торик, салқинак, берун ҳаво хел берун мороженое хӯриравем ака. дӯстони азиз, имрӯз дуюм рӯз аст. дуюм рӯзи видео ман ҷуда сиёҳушда хӯрок гарм карда додам чакакати ва меҳмонои мо аллакай рафтанд. ман ҷа ҳама посудаҳо шута тайёр кардам, мондагӣ аст хушк шавам гуфтам баъд гирифта ҷобаҷо кунам. меҳмонои мо ҳоли рафта расидан чи душаб бигӯем ва баъд ман видео кардана сар кардам. хонаҳои сари майда майда ҷамъ кардам. нилуфар шаб рафта габу меҳмоно кати меҳмоно хонаи очам рафтан ва нилуфарам кати ҷиано ҳама каса хеста рафтан ҳамқа кардамша нашиштак. ва ҳозир берун ҳаво беҳад гарма. очам гуфтанд ки рафта наметунам. мо имрӯз нақша доштем ки бозор мерем, лекин очам гуфтанд ки беҳад ҳаво гармай ва ҳам аллакай соат 10-11 шуд. гуфтанд биё хубтараш ки пагоҳ кӯдако сайдик раванд ҳама. баъд мо мерем ба ҳазур гардем, барои ки имрӯз хонада ҳама ҳаст. нилуфар, сиёвуш, пагоҳ нилуфара вай барем чӣ мегӯянд сайдик барем ва ба ҳазур мерем. намехел вале курпачаҳои ҷамъ накардам ман ҳамахел рости гап меҳмоно мебиён гуфтанд ва барои ҳамин меҳмон биёд чихелай одам ҳамин тайёрӣ мебинад, интизор мешавад кае ки меҳмона ҳамашон ба ҳазур рафтанд. баъд ҳамахел ба ҳазур мешид одам кору бораша кардан мегирад. ҳамахел ин гули ман инҷоҳош ин худаш ҳам хел қоқ шудеста бошад гулош ё ки намедонам умуман барои чи хел. намехел ман рафта стирка монам. видеоҳои ма кӯтоҳ шудеста. дирӯзи дароз янгам кати дукаса ба ҳазур шишта суҳбат кардам, хӯрок тайёр кардему суҳбат кардем. янгаи ман чанқа 5 сол мешавад. нилуфар 5 сола мана 5 сол шуд ки нав омадан инҷа пеши ман гӯем. нав неваи сол вай рафтагӣ будему. сиёвуш 1 сола будагишта мо рафтагӣ будему, не ки вай омадагӣ набуданд. намехел ман равам ҳозир стирка монам, либосо шӯюм майда майда.
ба корума карда гардам. Ана мехал ман ҳатто комментарияҳое нахондам, интернет даже надромадам, надидам, даже ютубда чи ай чи нест ки видео партагӣ умуман надидам вообще. Дӯстони азиз, аллакай бегоҳи рӯз шуда, мана сиёҳушои хобаш хестай. Ман майда ҷамъ кардастам либосҳои аввал, амин рӯи хонаҳои аввал як бор ҷамъ кунам гуфтам. Ва ман ин гулода гуфтам обтиам қоқшдай ва ёш хокаш гӯем. Ва бинен ки ин гул шира кардай. Рости гап ҳама хел зиқам ки ман беҳад зиқ шудам ки ҳамин гулам хел шира кардай. Безеб намедонам ки чӣ кор кунамша. Чӣ хел якта намедонам якта ихе гирим тоза кунамша чӣ кор кунамша намедонам. Болои мани ва ёш пуршидиян уже. Ва инаш далакай гузаштаст ки вана бурда шумшона касе донад агар бовар дорам ки бисёриҳо ҳама хел вай мекунан домашний гуло доран. Ва нависта буданд ки апай Нилуфар гирифта вай гулои садбарка партоин агар ки шира дошта бошад. Ма ваё партофтам некем бинен бо ину дастёрону часпида. Беҳад ман инашам хел намедонам барои чӣ хел бар гулакош қоқшда худашам хел қоқшда меғалтида бошанд ё ки умуман хела хароб шуда гулош беҳад бисёр буданд. Ва бо рафтам вана штамша гуфтам яке нағз мешад ва ман ин баргаша бинен уже зард шудай чӣ хели шудай. Намедонам ман инашам ҳама хел намедонам чӣ кор кунам шуна. Сиёша бина хона ҷамъ кардистай. Берун ҳама хел ҳаво гарм ки ман либосҳои шута офтоб кардам. Ва бо ҳозир либос ҷамъ кардаги ҳастам ва ёям шӯм то шаба ҳамаша офтоб кунам. Берунда мешинӣ? Биё хайохе. Дӯстони азиз, очам дадам кати омада буданд ва бинен шир овардиян. Ширшон чӣ хел хушрӯ қаймоқи болоша бинен чӣ хел болоша хел зарди хушрӯ. Пага саҳар кӯда шира пухтам нав пага саҳарӣ вайшон мекунам. Шир бринҷ паз мешонам то ки хран Нилуфар нағз мебинад субҳонода шир бринҷа белли каша манда тайёр кунед мегӯяд фақат. Ана мехел дӯстон ва ман имрӯз очаман телефон карда гуфтам ки гулои ман ҳама хели ва шакарака диян шакарака шираҳакай ҳама хели кардан. Ва очам гуфтанд ки дору кардан дар кор дига ягон хел ваёра кушта намешавад. Ва бо хонашонда як наму дору доштиян доруи барои ҳашарот будай. Ва намедонам ки вай мешавад ё ки намешавад. Намедонам ҳоли чӣ хел чӣ кор кардан дар корай. Бо паго шавад ку мебинем. Ман рафтам вай кардам шуна таги обда пура як бор шуштумша ҳама ҷоша ва айтреза берун мондамша. Саҳри барвақт охи айтреза берун вай ҳастай. Офтоб ҳастай ман мегӯям ки насӯзад офтобда барои ҳамин хотир гуфта берунда намемондам шуна. Хайниша мондам бо пага саҳри тез мегирам ин тараф мебиёрам мемонамша ки то ки насӯзад гуфта. Анам хел дӯстони азиз влоги мо анам хел кӯтоҳак шудаги ҳастай. Рости гап намедонам барои чӣ ман беҳад тамбал шудаги ҳастам ки баъди ид баъди меҳмонҳо гӯем ҳамин рӯз дароз сиёвушкати хела гӯем хоб кардам. Лекин бо ҳозир ҳама хел хоб мехоҳам ки беҳад бисёр ана мехел ҳаракат мекунам ки бо тез влог кунам, корубори хонаҳоя бинам ва бо влога ранги пешдора ҳар рӯз давом метиҳем. Ва боз раҳмати калон дӯстони азиз ки идокати табрик карден. Ман чӣ хеле гуфтам мои комментарияҳои хушрӯ даромада нахондам умуман. Ва як мебинам ки идокати табрик мекунанд ва раҳмати калон ба ҳар яки шумо ки табрик карден идокати. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.